тавре ки борҳо зикр намудам, ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат мунтазам баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми азизамон мебошад. дар робита ба ин ҳукумати мамлакатро зарур аст ки пешрафти устувори минбаъдаи иҷтимоиву иқтисодии кишварро нигоҳ дошта соли 2023 суръати рушди иқтисодиро дар сатҳи накам аз 8% таъмин намояд. инро карда метавонем. дар ин замина соли 2023 даромади умумии пулии аҳолӣ 15% афзоиш ёфта ба 100 миллиард сомонӣ баробар мегардад. бо ин мақсад такроран таъкид менамоям ки бояд таваҷҷӯҳи асосӣ ба рушди босиботи соҳаҳои иқтисоди миллӣ, пешбинӣ кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба он, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои кории нав, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти содирот, ташаккули иқтисоди сабз, сурат бахшидан ба раванди рақамикунонии бахшҳои иқтисодиёт, инкишофи нерӯи инсонӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои иҷтимоӣ равона карда шавад.